салому алайкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. дӯстон, навинкаи мо роҳ ном дорад. интихоби беҳтарин барои фасли баҳор. таркиб 95% пахта, 5% лекра. мавсими ба бар кардан деми сезон ва баҳор. андоза аз м то 3XL-ро дар бар мегирад. истеҳсоли Кавказ буда дастсафка ба ҳама ҷой ҳаст. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар либосҳо силкаи телеграм канал дар комментария ҳаст. ба ҳамаи мо маълум аст ки алакаи фарду варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов сеюмин муҳорибаи худро дар созмони машҳури ҷаҳон UFC зидди варзишгари венесуэлагӣ Эрик Силва мегузаронад. чун ҳар вақта силкаи прямои эфирро аз телеграм канали мо ёфта метавонед ки силкаашро дар комментария якум гузоштаем. дар омада обуна шавед. айни ҳол Муҳаммад Наимов дар Мехико қарор дорад ва дар фотосессияву интервюҳо фаъолона иштирок карда ба тариқи инстаграми худ ба мухлисон пешниҳод карда истодааст. дар як видеое ки дирӯз Наимов дар историяи инстаграми худ гузошт, дида мешавад ки ӯ аз сагҳо гурехта ба дигар роҳ меравад ва ин ҳолатро мураббиаш дида мепурсад ки чаро ин корро кард. Наимов мегӯяд: агар он сагҳо тани маро бӯй мекашиданд, ман бо ин либосҳо намоз хонда наметавонистам. дар ҳақиқат ҳам Наимов ғайр аз оне ки бисёр варзишгари хуб аст, ӯ як ҷавони ботақво низ ҳаст ки шояд ана ҳамин хислатҳои хуби инсонӣ буд ки ӯро то ба ин мартаба расонид. мо ба Муҳаммад Наимов муваффақиятро орзу карда аз ӯ як муҳорибаи тамошобобро интизор хоҳем шуд. дӯстони азиз, то видеои навбатӣ хайр.